салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорини канали Либос ТВ. имрӯз шумо бе лайк тамошо кунед. барои бисёр шалпар шидагиен. инами ламиражои навбуромада барои шумо, барои одамое ки лайк намемонанд, барои ҳамоина марҳамат тамошо кунед. нархшон 280 сомон. ё сангҳои майда задагиянд, майда сангҳои хушрӯ задагиянд. каралескида инаош гули якамаш гули румолӣ қати задагия аҷоибот фасон. инаёш хай гулошон калон расветкошон ҳамаш ҳастад. 12 намуд расветка дора. дар бозори Корвон нулевой дарвоза меоен, рост меоен, анамҷода пурраями нулевой дарвоза пурсен. ина марҳамат бинен ки расветкош чанқа бисёрай. гулошам фарқ мекунад. гулошонам сангаш оригинални якм сорт сваровский. инами ҳама инамиҳо чиянд фасон. инами жемпрои ангоркаи якм сорти хитой ангорка 150 сомон. 150 сомон безразмерни шумо метавонед ки ҳаминҷо омада харидорӣ кунен, бигирен. ҳафтум дарвозаи Корвон, ҳаштум рияд марҳамат бинед 150 сомон. безразмерниан беҳад ғавси зуран 150 сомон. и гӯё ки бесплатни меғалтада удамда. ина марҳамат шумо хушро тамошо кунед. ама ҳам мех дора, ҳам ғавсаки хушро. инаи дигим расветкаш. марҳамат шумо бибинед духтаракҳои мехш снимающияй. инаоз ма пеш нишон метавонам шуморо ки чанқа ғавси зурай ангоркаш тозаай. ҳами касоне ки харидор бошанд меоен. ҳафтум дарвозаи Корвон, ҳаштум рияд медироен. ҳамин чиза 100% ёфта харида метавонед. нигаҳ кунед ки чӣ хел ворсаш зурай, хеле фасонай. баъд нигин дора, тугмош фасонан. нигиношам оригиналай, сваровский тозай. ғавсиш да дидам, ина дар 200 фурӯхта иста будам дар дуруни бозор. ма яке омам дидам ки ҷада 150 сомон. бо арзон мекуна, бо касе ки мехара арзон мекуна. ина нигаҳ ки бо ич светаш беҳад фасони зур. нархш 150 сомон. касе ки опт мехара, бо сета мехари арзон мекуна. ғавсиша бинед чанқа зурай. и бо тинукош ҳастай амира 150 160 мефурӯшанд. ай тинукош нагирен шумо, айнами ғавсакош бигирен. ба дараҷаи оли фасонмада маъқул шида. баъд бори хитой тозашай. и Ӯзбекистон чи нестай. ина ғалти харидор шумо дестай. инами биғалта чиз тамом пага ира мехаранд. тезтар бихарен ки тамом нашава. касе ки дар канал обуна нестай обуна шава. саломат бошед то видеои оянда.